як хоҳари тоҷик аз Москва ай Тоҷикистон меояд, патент мекунад, дар ягон ошхона кор медрояд. Туғри? Ну офитсиантка меёрад, хӯрок меёрад. Мисол мегӯем соли заказ. Соли заказ 5 та бачаи тоҷик мешинад ё 4 та бачаи тоҷик мешинад. Ин мисол аст. ҳамун хоҳар беҳад духтараки нуронӣ хушрӯ, як кӯдак дорад, ду кӯдак дорад ё надорад, ба сабабҳои гуногун ай шавҳараш идёша, ай шавҳараш мардагӣ. Туғри? Ягон кор шидагиша дар зиндагӣ. аммо вақте дар ҳамиҷа ҳамун 4 бачае ҳаста, ман намегӯм ҳамаш, аз ҳамун бачаҳо ай 4таш яташ мехоҳад ки ҳамун духтара ба гуфти кӯчагӣ бигӯм аку то бутия, то ҳамун духтара дар домаш биғалтуна. мақсадаш чия? ҳамун бачае ки ҳамун хоҳара нигаҳ дорад, то ҳамун сани ба пастела кашидан. ҳамун пастел чизе ки ҳамун об мебахша, агар оби сафед рехт, тамом, ӯ хоҳар уже нодаркор мешавад. ҳамин я зури я ҳафтаига қатиш ҳаднашин мекунад, ё я моҳидига, тамом. ӯ хоҳар як бачаро дид, баъди шавҳари мардагиш ё ки шавҳари талоқш кард ё ягон бесабрӣ кард, дар зиндагӣ ҷанҷол ҷидо шид, омад дар хона акав додар, занҳо янгоҳош кеҳлиношу ҷангш кардан, бурмад. Туғри? Бурмад, омад Москва. аз сабаби бесабрие ки дар зиндагӣ сабр намекунад. якум бача бурдаш, истифодаш бурд, партофташ. вай ёшай ӯ хоҳар. мақсад хоҳарро мана дуруст фаҳмед, ман пасаниту нестам. ӯ хоҳар ёшай. баъди шавҳараш омад хайбол нафс мекаша. агар ки ӯ бародар муъмин боша, ӯ бародар мусулмон боша, дар ҳақиқатан тоҷик боша ки бихоҳа ғами духтари тоҷика бихоҳа, ҳеҷ гоҳ беникоҳ ба пастела намекашаш. пастел кашид, корша бит кард. плюс минус 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ қатиш аднашини кард, тамом, партофташ. ӯ хоҳар бо требовод мекунад, яъне тана, бадан, нафс. дига бача уҷе 5-6 марда як хоҳар дид, 5-6 марда, як хоҳари тоҷик 5-6 марда, 6 марда, ина 5-6 марда дид баъди шавҳараш. оё аз он хоҳар чӣ мемонад? эмону ҷогаи хову чӣ мемонад? агар ҳамин 6 мард қатиш 10 бориам хов кунанд, хоҳари тоҷик, зани тоҷик, модари тоҷик, кӣ кардаш? бачаи тоҷик. чӣ мемонад? ман пасзанӣ нашава, ман ҳама вақт ҳаракат мекунам, илтимос мекунам, ҳар хоҳарое дар ҳамчунин ҷоҳо корои бад мекунанд, хабардор кунед. ҳатто ман дар ҷоеш медонам ки баъзе бадахлоқҳо ҳастанд. хоҳарои нурониву эмондор бисёр дорем дар Москва. ман мешиносам шерои нар, ман дар ҳамн корҳо хайрму кӯмак мекунанд, алҳамдулилло. аммо мешиносам, медонам хоҳарое ки мутаассифона хоҳаршо бигӯм, танфурӯшӣ мекунанд, бо мега бачаҳои тоҷика наёре ки ё бизӣ мекунанд, ё меқапанд. ба ҳамн хотир бачаҳои азиз, худо бубахшамо, бачаҳои азиз, ин ваъдаи ман нест, ваъдаи президент нест, ваъдаи бобои Домулло ҳоҷӣ Мирзо нест, ягон эшоно нест. ин ваъдаи Аллоҳ аст. духтари касеро кашидӣ ба пастел беникоҳ, зани як каса кашидӣ, зану духтар ягон авлодта мекашанд. накунӣ. хоҳарое ки дар ошхонаҳо, дар ресторанҳо офитсиантка кор мекунанд, ҳурмати иззатшон кунед. меоя ҳа духтараки хушрӯ ҳамин ҳаракат мекунад, ҳама тош бития, то бара мебахши, агар чӣ истифодаш бара, акун грубишам нагум. накунед. битуни мардакӣ диди ки ҳамаи бева шидай, ҳамаи кура шидай, ҳамаи бешавҳар шидай, биги заниш ки, зани ҳалолаш ки, то ҳамун хоҳар аз ҳамин балоҳо халос шавад. битуни мардша, ҷавон мардша, миён табан занак рашки зан табишкан, биги чико ки заниш ки то як кас истифодаш набара, то як Доғистону Озарбойҷону дигар. аммо натунистӣ, накун, ба иззати нафси як кас нарас, хоҳар як каса накун. ин чизе аст ки ман ҳаррӯза дида истодам. ман ҳаррӯза дида истодам, валлоҳи қасам. алейкум салом доктор ҷон, сози тенҷӣ. накунӣ. мегирӣ дар ҳамиҷа 6 моҳ 8 моҳ ай зани дур истодай, уҷе нафс кашида истодай, ман зангирам, ҳамин зангири сахт мешавӣ. хоҳара мегирӣ, хоҳари тоҷика мегирӣ, ӯ хоҳар бечора дар ягон валберс кор менад, дар пятёрочка кор менад, дар ягон ҷо офисантка кор менад, ту дар никоҳи мини, ту номуси мини кор накун. дар хона маънаш мени бечора ай патент мемона,
аз хурду хӯрок мемуна ҳамин як моҳ ду моҳ 10,000 13,000 5,000 мети патентш месӯза шикамш ҳомиладор мешава баъд дингӯз мезанӣ ана занам ҷанг кард ана ту ягон баҳона ёфта талоқш мекунӣ бечора ӯ патентш месӯза меқапанд ман дар ҳамин сархрова чанд бор продукта қати ҳоҷи қосим бурдагӣ дидагием шавҳари дуюм кардам ина шикама дам кард шавҳарам иҷозатам надод берун буром патентам сӯхт бурмадам патиёрушка ба продукта қапитан ина милисорустам кардам шавҳарма занг мезанам мегӯяд ту медунӣ зиндагӣ ин моментоша дидагием ҳамаи чиза дар рӯи экран бугум меган забон дар даҳон посбони саре манам зиндагӣ дорам фарзанд дорам метарсам яъне ин биган наметарсам дурӯға тарс аз чизест ки баъзе мутаассифона чизҳое ки дар рӯи экран да бугӯ қаврмо мекунанд